ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хеле созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хуша. имрӯз 4 майи 2023 1000 рубл баробар ба 138 сомонӣ. рубл бардруи азиз камтар боло рафтай. хуб навори пачкаи киногира гӯш кунед. хулоса дар имрӯза навор Opel Zafira ҳастай, як када мошини боркаш дар Курай, аппарати фурӯшӣ ҳастай барои газировка. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Муъминобод, хона ҳастай дар ноҳияи Файзобод, хонаи заминӣ ҳастай дар шаҳри Ваҳдат ва хонаи заминӣ арзони дига ҳастай дар шаҳри Бохтар. квартираҳои арзон ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бохтар ва шаҳри Душанбе. қазиқи видео ҳамия ки хонаи заминии 70000 сомон ва дукомната квартира 80000 сомон ай. бардруи гарибон шумо метавонед ки як хонаи заминира 503000 рубл бихарен ва дукомната квартира 575000 рубл ай. ва дигар чизои арзон омрӯӣ кардагам. видео имрӯзро ба қизиқ то хуша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво ва чақчақҳои савдотиҷӣ шумода махул мешава. мисли ҳар вақте дона лайкира бижихен касе дар канали мо меҳмонен то ҳозира подписатсия кардагӣ несен дар каналу қавақтона намегира подписатсия кунен. подписатсия ана ки мерем усуста. бардруи азиз мерем усуста гуфтум ки ячи деёдум за сафар нависия ки гил дар болои бом лайки бепила бимон. ана ки мерем усуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз пешаи навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора Айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз ба чӣ ачкидор навора сар мекуна. мегзарем ба якум эълони имрӯза. бардрои азиз касе ки ай ноҳияи Рӯдакием бо диққат наушникора бизанед, мара гӯш кунед. бардрои азизи анаи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия. мегуфтиянаш сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 61 квадратни метр ай. ремонти хона бардрои азиз 100% ай. салафан қати пула биёр битеу бидро зиндагӣ кида. бардрои азиз ҳамаш 100%. овсвеч мега ҳастай уҷатошам 100% бидай. нархиш 260000 сомонӣ ки бовар ки беҳтарин нарх ай. сехонага 4 этаж ноҳияи Рӯдакӣ 26000 сомон бовар ки нархи зур айда. ва соҳиби ҳамин квартира гуфтагия ки агар мошинои 2011 боша болои суман битан мешава. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекадай. бо ҳами ака дар ҳами доми барамдагиш квартираҳои бисёр дора. бардрои аз ҳамин номерода занг бизанен агар шумо дар квартира дар кор боша ай ноҳияи Рӯдакӣ хулоса дорада я дусе квартираи фасон дора. дӯстони азиз мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як хонаи заминӣ арзони фасона гап мезанам. бардруи аз касе ки қирғанем бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештара номаш Қурғонтепа, пишти балнисаи қараболо дабидай. 3 сотиқ заминай ди дар хонаи атнаскадни кардагич хеле ки дастурат десен. ремонти хонаҳо миёнаи дар трезаҳои нав часпондагӣ овсвеч мега ҳастай уҷатоша маслиҳат мекунем. гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ бардруи азиз бо дастурат дарвозаша мебинен. ана гирдиш маҳкам чӣ хеле гуфтам. нархиш 150000 сомонӣ мега. нархи зурне ки бардруи азиз шаҳри Бохтар пишти ана балнисаи қараболо дабидай. маълумотша дар вар экран нависагим. номерои телефонаш WhatsApp дора. касе дар хона дар кораи шаҳри Бохтар яъне ки қирған занг зада маслиҳат кунед. бардрои азиз кадом хонае ки шумода маъқул мешава скриншотш кунем, баъд видеоро тамошо кардан баъд зангиш мезанем. бардрои азиз агар он кас замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои реклама дошта бошед, ин ҳамин номерои май дар WhatsApp шурӯъ кунем ва барои харидоро рекламаш мекунам. дӯстони азиз оз як компания якай бозоралӣ ва якай назараш мода тавсия метиҳем. нози ҳам бародароро бурдагиай бародаро чун камтар гап мезананд ва баъд ин компанияра мисол реклама кардан бо хонаҳои арзон, квартираҳои арзон бисёр айне ки. салому алейкум бародара. ина бачака бурдем граница немира гашта омадисим. марамат кадами хоиш дора. ба номеро занг бизанем. касе ки хоиши граница гузарида
номера боло экран намерад ки бурдан миёрем сух саломон иншалло. Бачакоина рафтан омад. Чике рафтем братан? Зури. Анам бачако рафтан омад. 100% иншалло ба ан худам ба хости кадоман рафтем омадем. Спортсмен чике рафтем омад? Чикала каш кадёки? Бехтарин ай бародар. Ина марама кадоми хоштара занг зад. дӯстони азиз хеле ки гӯш карден ҳами яка хидаш гап зад. Агар ягон мисол савол дошта бошен, ягон чи мисол маълумот гирифтан хоҳе, инами рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен бардуи азиз, бигӯен ки номероро канали савдотиҷа гирифтам шумода бо арзон мекна раҳгирора. дӯстони азизам хаста набошен, мегзарем ба сеҳем эълони имрӯза. лайкорам фаромӯш накарда бошен. Бо бардуи азиз аппарати фурӯшӣ барои газировка 4 намуд ранг меброра, состояниш навай мега, ягон камбудӣ надора, мегири кора сар мекунӣ. ози бардуи азиз боду ҳаво камтар гармай сезон шайнеки. адрес бардуро шаҳри бохтар яъне ки қирғанда қарор доштай, нархиш 9000 сомонӣ мега. 9000 сомон. номерои телефониша занг зада маслиҳат кунед. бардурои азизам мегзарем ба чорум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен бардурои азиз қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Мискинобод, болои Балниса. айраи калон мега 600 метр дур будай, 4 сотиқ заминаи дар хонаи калони 8x8 дора. ремонти хонаҳо миёнаи бардурои азиз овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%, мактаб, бозор, магазин, аптека, Балниса наздик будай. дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дора бардурои азиз, ҳар намуд дарахтҳои фасон дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, таҳ болош симхор дора. нархш бардурои азизам 170 000 сомонӣ мега. дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Мискинобод хеле гуфтам, ана 170 000 сомон мега. касе харидор бошен бо арзон мекна. ду рақамош ҳаста бардурои азиз, номерои Тоҷикистон, номерои Россияшда WhatsApp дора. касе дар хонаи арзон дар корай аз ноҳияи Файзобод занг зада маслиҳат кунед. бардурои азизам яккара бо диққат гӯш кунед. салому алейкум акасотин, саломати хуб. я хизмат бародар, мо ҳам ғарибӣ даем, Москва даем. ягон имконият боша, ягон мошини боркаш боша, ай 2 тонна то 5 тоннара аренда, мисол намеёбӣ ки мисол аренда бигирем кор кунем ам Тоҷикистонда. сомша мисол бага ки мисол нархаш чанқа бага, ним ҳақша метем, ним ҳақи дигаша мисол ҳар моҳ мисол 3000 сомонӣ. мисол имконият боша, мисол ягон мудда мисол 100 мисол сомша бате мисол 100 000 шуда 100 000 руси ша мисол камтари ки ягон мошин биёи хуб мисол то 200 000 руси рабате боқиша мисол 6 моҳ пас муҳлат бата бигирем кор кунем. камтари имконият боша бо ҷонон меша мисол мо ҳам мехтам минатдор акаҷ. дӯстони азиз, як канали навои кардагиам. ӯ каналда фақат мошинҳои арзон мепартом. агар ҳамун канала мефоратон ки бидроен тамошо кунед, комментарияро нигоҳ кунед, ана ссилкаша мондагиам. дим канали хидмаи бардурои азиз, дар ӯ канал фақат мошинҳои арзон мепартом. ва бардурои азиз, дар ин каналам ана кам ози мошин парфтесем, то ӯ канал просмотрш зиёд шидана. бо диққат гӯш кунед, мошини фасони хушро гап мезанам. бардурои азиз, Opel Zafira B, соли баромадаш 2006, сӯзишвории саралка, моториш 1.9, коробкаш механик, ҳуҷҷатош 1 сола. то соли дига моҳи апрела ҳуҷҷат дора. мошин бардурои азиз, тинитш яъне ки танировкаш 50%, запаска баллонаш навай, ай Полша ҳай карда бурдагиамша мега ба Тоҷикистона. растамошкаш кардагӣ ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай, ягон камбудӣ надора бардурои азиз, мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. адрес шаҳри Душанбе қарор доштаи мошин, нархша 64 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бардурои азиз, бо арзон мешава. ина бардурои азиз маълумотша дар бари экран навистагием, номерои Россияшда WhatsApp ҳам дора. бардурои азиз, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. як хонаи арзони дигара барои шуморо реклама мекунам. бо диққат гӯш кунед. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Муминобод, 8 сотиқ заминаи дар хонаи ана атнаскадни кардагӣ, ремонтиш коробка будай. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯши барак ду комната дора, баня доштай, ана
пол потолокош ҳамаш задагӣ, светиш овуш ҳастай мега, чортарафи участка фундамент рехтагӣ. Хулас ана зиндагӣ карда мешава 100%. Харидори аниқ боша, занг зана маслиҳат мекунем мега. Нархш бардруи азизам 70000 сомонӣ мега. Касе харидор боша ин занг зада маслиҳат кунем. бачаёчам хия кофе талха бизаки ба фикрам ховуд бурдесая. Мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ дӯстони азиз. Ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара, тарафи Шуроб дабудай. Исфара райони Шуроб, дихонага квартира дар 1 этаж қарор дора 80 квадратни метрай. Домои пешина квартира ремонт доштай. Соҳиби квартира маълумот додагие ки дихонагаҳай ана сехонагаш кардагие мега. Каме ба чизи чораш фурӯхта мешавад, дар сари роҳай мега, яъне ки қариби раҳ дабудай бардуи азиз. нархиш 80000 сомон мега. Касе харидор бошем бо арзон мешава. марҳамат, касе дар квартира дар корай аз шаҳри Исфара райони Шуроб занг зада 80000 сомон бихарем. хонага 1 этаж. гуфта будем ки шаҳри Ваҳдат квартира арзон бумон. ина бардуи азиз бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дора дар шаҳри Ваҳдат, як хонага квартира дар 1 этаж қарор дора. квадратш неки навистагӣ нест, фақат як хонага 1 этаж навистагӣ. пеши ана боғ дабудай бардуи азиз. шаҳри Ваҳдат пеши боғ. домои пешина квартира нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки касе харидор бошен биёен ай пеш маслиҳат мекунем ё занг бизанед харидори аниқ гуфтагиай. нархш бардуи азизам 180000 сомонӣ мега. маълумотша бо дар бар экран нависагиам. касе дар квартира дар кораи шаҳри Ваҳдат бардуи азиз занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азизам, мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дора дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештар номаш Қурғонтепа. духонага квартира дар 4 этаж қарор дора 56 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана квартира дар шаҳри Бохтар, Савхози Файзалӣ 3 дабудай бардуи азиз. шаҳри Бохтар, Савхози Файзалӣ 3 адилени да бардуи азиз. ай вокзали ами Қирған 3 километр дурай мега. нархиш 150000 сомон. касе харидор бошем бо арзон мекуна. дӯстони азизам, мегзарем ба 11 эълони имрӯза. гуфта будем ки шаҳри Душанбе квартира арзон шава бумон. ина бардуи азиз марҳамат гӯш кунед. квартира десен қарор дора дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. духонага квартира дар 1 этаж қарор дора 38 квадратни метрай. домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагие ки хонаи фурӯшӣ духонага 1 этаж, доми 4 этажа дабудай бардуи азиз 38 квадрат, гардиши донишгоҳи молия гуфтагие пеши Садиқ. хай бардуи азиз мега биёем бибинен, ай пеш маслиҳат мекунем. нархиш 215000 сомон. ай пеш мисол гап мезанем мега. хай бардуи азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки мошин аст, ки ҷое ки аппарати газировка аст, ки ҷое ки хона аст, ки ҷое ки квартираҳои арзонроӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. бардуи азиз, барои пешравии канали мо, барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор амояд дона лайки бепала биҷиқен ва аз ки ҷое ки мисол замин хона квартиратон дар корай комментарияда бинависен. агар хона замин квартиратон дар кор набоша, просто бинависен ки савдотиҷи беҳтарин ё бинависен савдотиҷи ба пеш. раҳмат мегӯм барои дастгиритон, раҳмат мегӯм барои лайкотон, раҳмат ки ана бо мо ҳастен. зинда бошем бардуи азиз. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.